ассалому алейкум дӯстони азиз ва мухлисони ҳамешагӣ барномаи матрица нахуст дар осияи марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ гадҷетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебараянд барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон меномоем ки ҳамкори барномаи матрица ин ширкати TCL аст. Ширкати TCL барои муштариён бастаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамад. ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар бастҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. Яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо TCL бозам бештар интернети баландсурат. имрӯз дар матрица баргузории TEDx тавассути TCL аз душанбе то Флорида. ҳангоми нерӯ додани смартфон шумо ба кадом хатогиҳо роҳ медиҳед? дар озмуни General Motors иштирок ва $10,000 бурд кунед. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. то ондаме ки ширкатҳои муосири технология аз болои лоиҳаи таҷҳизоти дисплеяшон қад ё хамшаванда корбарӣ менамоянд, ширкати Royo Technology хитои расман чунин таҷҳизотҳоро муаррифӣ намуд. ширкати General Motors оид ба нақшаи дучархаи электрикӣ ҷамъшаванда маълумот пешниҳод менамояд. мутаассифона ҳоло ширкат ба электродучархаҳо исм фикр накардааст ва аз ҷамъият баҳри исмгузори он кӯмак металабад. касе ки ба онҳо исми хуб пешниҳод менамояд соҳиби $10,000 мегардад ва инчунин 9 нафаре ки ба даври финалӣ роҳ меёванд $1,000 соҳиби маблағ мегаштанд. мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ва медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкории ширкати TCL таъсис дода шудааст. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хайтек ҳамарӯза пешниҳоди шумо аст. хонед, лайк гузоред, шарҳ диҳед ва ба дӯстонатон равона созед. матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. то ондаме ки ширкатҳои муосири технология аз болои лоиҳаи таҷҳизотҳои дисплеяшон қад ва ё хамшаванда кор мебаранд, ширкати Royo Technology Хитой расман чунин таҷҳизотро муаррифӣ намуд. таҷҳизот ба номи FlexPay ки 31 октябр муаррифӣ гардид, аввалин смартфон бо дисплеи қатшаванда дар бозор ба шумор меравад. FlexPay дар намуди кушода бо Android планшети муқаррарӣ монанд мебошад. бо вуҷуди ин он ба осонӣ ба 2 ҳисс қатъ шуда ба смартфони 2 дисплей дошта табдил меёбад. таҷҳизот калон нест, ҳамагӣ 7.8 дюйм дар намуди планшетӣ. бо қатъ кардани он истифодабаранда Android смартфони ҳаҷмаш 4 дюймаро ба даст меоварад. аввалин намуди гаджет намуди зоҳирӣ футуристикӣ надорад ва дизайну иқтидор низ инчунин муқаррарӣ. ягона нуқтаи ҷолиби ҷаҳонӣ ин ба таҷҳизоти Royo Technology ин қасдшавии таҷҳизот мебошад ки дигар ширкатҳо дар солҳои наздик ба ин намуд гузаштаниянд. ба бовари истеҳсолгарон таҷҳизот бо кафолат 200,000 қатор ростшавиро метавонад саргузаронад. навгавонӣ ба шумораҳои маҳдуд дастрас мешаванд. нархҳо бошанд чунинанд: 6 ҷамъи 1128 гигабайта баробар ба $1,290, 8 ҷамъи 256 гигабайта баробар ба $1,433 ва 8 ҷамъи 512 гигабайта бошад баробар ба $1,864. фурӯши смартфони инқилобӣ оғози моҳ кушода шуд. ширкати General Motors оид бо нақшаҳои 3 соли дучархаҳои электрикии ҷамъшаванда маълумот пешниҳод намуд. мутаассифона ширкат ҳоло барои электродухчархаҳо исм фикр накардааст ва аз ҷамъият барои исмгузории он кӯмак металабад. касе ки номи беҳтаринро пешниҳод менамояд соҳиби $10,000 мегардад. инчунин 9 касе ки ба даври финалӣ роҳ меёбанд соҳиби $1,000 амрикоӣ мегарданд. электродучархаи General Motors тарҳи замонавии аҷиб дорад ва бо зини баланд, танаи пасту каҷ, дучархаҳои хурд ва муҳаррики сода фарқ мекунад. чун дар дигар намудҳои
дучархаи электрикӣ, ин намуд ҳам бо ҷараёни электрикӣ ба кор медарояд. овози паст дорад ва назар ба автомобил сарфакор мебошад. дучарха ва скутерҳои электрикӣ дар шаҳрҳои бузург хело маъмул шуда истоданд. яке аз далелҳои он ин шавқ пайдо кардани ширкати General Motors ба онҳо мебошад. айни ҳол ширкати General Motors ягона маълумоти дигарро насиби ароба накушодааст, на иқтидори муҳаррик ва унҷоиши аккумулятор дар масофаи тай мекардаи он бо як нерӯгӣ. таассубовар аз он аст ки ба ин нигоҳ накарда ширкат нархи онро муайян кардааст. ҳоло бошад General Motors диққати худро ба номи ин ароба ҷалб намуда аз тамоми ҷаҳон пешниҳодро қабул мекунад. озмон кушода буда то 26 ноябр идома меёбад. General Motors мегӯяд ки брендҳо бояд содда, доно ва диққатҷалбкунанда бошад. қисми дуюми озмон аз 26 ноябр то 7 декабр баргузор мегардад. ғолибон 31 январи соли оянда муаррифӣ мешаванд. аробачаи доно ҳамаро мафтун мекунад. ширкати LG Robot аробачаи Chloe-ро коркард намуд, ки ба мардум барои харидорӣ дар супермаркетҳо кӯмакрасон мешавад. дигар харидорон бо азоб аробачаҳоро аз раста ба раста намекашанд. минбаъд дасти онҳо холӣ шуда, ҳамаи молҳои харидиашонро роботи махсус то касса мебарад. аввалин мағозаҳое ки соҳиби чунин роботҳо мешаванд, шабакаи супермаркетҳои Marti Kare мебошад. роботҳои нав на танҳо бори харидоронро то касса мебаранд, инчунин рафти шопингро гуворо месозанд. аробачаи доно дорои дисплее мебошад ки номгӯи харид, сканер барои дақиқ намудани харидро дуруст. ба ғайр аз ин, робот метавонад ба харидорон роҳи растаи дилхоҳро нишон диҳад. санҷиши мағозаҳои роботдори шабакаи Mart соли оянда оғоз мешавад. ширкати Mart ки харидорони мағозаи онҳоро аробачаҳои оянда хидматрасонӣ мекунанд, аллакай дар пойтахти Корея, шаҳри Сеул, мағозаи бефурӯшандаро боз намудааст. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба дастор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. телефонро чӣ тавр тез нерӯ гиронем? борҳо шудааст ки ҳангоми ба ҷое рафтан мебинед ки қувваи телефонатон тамом шудааст ва албатта онро дарҳол ба нерӯгирӣ пайваст месозед. аммо вақт набошад чӣ? албатта ки дар ин ҳолат шумо ба зиёни телефон кор мекунед. биёед мебинем ки ҳангоми нерӯдиҳӣ мо боз ба кадом хатогиҳо роҳ медиҳем. Сколько раз вы выходили из дома и уже на пороге обнаруживали, что батарея телефона почти на нуле? Бесит, правда? Вы стремглав бросаетесь за зарядным устройством, а аккумулятор буквально умирает. Но что, если у вас нет времени ждать, пока телефон полностью зарядится? Представляем 12 ошибок, которые могут помешать максимально быстрой зарядке. И начнем с ошибки номер 12. Вы не заряжаете смартфон от розетки. Заряжать смартфон от ноутбука через USB, несомненно, очень удобно. Ведь можно, продолжая сидеть в интернете, одновременно подкармливая аккумулятор. Но это не лучшее решение, если вам нужно зарядить телефон быстро. От компьютера он будет заряжаться на целый час дольше, чем от розетки. Другое преимущество розетки в том, что вы можете приобрести переносной дополнительный аккумулятор, имеющий встроенный переходник для розетки. Главный плюс такого устройства в том, что оно сначала заряжает ваш телефон, а только потом подпитывает дополнительную батарею. Удобно! Номер 11. Вы не заряжаете внешний аккумулятор. Если у вас нет внешнего аккумулятора, рекомендуем его купить. Это отличное приобретение. Внешний блок будет очень полезен, если вам нужно срочно уходить, а вы вдруг обнаружили, что заряд батареи практически на нуле.
Внешние аккумуляторы заряжаются гораздо быстрее, чем смартфоны. Подзарядите свой внешний блок за 10-15 минут до выхода, киньте его в сумку и подключите к нему смартфон, чтобы дать ему необходимую энергию. Номер 10. Вы используете неправильный USB-адаптер. Вам нужен адаптер, который вырабатывает ровно столько мощности, сколько ваш телефон способен принять. У большинства смартфонов есть свои адаптеры для розеток, но вы можете использовать и другие модели с идентичными характеристиками. С другой стороны, если вы выбрали неправильный адаптер и он оказался недостаточно мощным, ваш смартфон может перестать заряжаться вовсе или делать это слишком медленно. Кроме того, если у вашего телефона есть функция быстрой зарядки, необходимо проверить, поддерживает ли ваш адаптер эту функцию. Если вы обнаружите, что этот адаптер не подходит, найдите подходящий. Придется потратиться, зато вы сэкономите кучу времени. Ошибка номер 9. Вы постоянно проверяете уровень заряда батареи. Включая подсветку экрана смартфона, вы тратите заряд почти с такой же скоростью, как если бы пользовались интернетом. Как вы уже могли догадаться, этого не стоит делать и во время зарядки телефона. Нервно проверяя уровень заряда, вы не ускоряете процесс, но если вам просто необходимо быть в курсе, поставьте яркость экрана на минимум. Номер 8. Вы не выключаете функции, которыми в данный момент не пользуетесь. В спешке вы можете забыть проверить, запущены ли вы на вашем телефоне ненужные приложения. Wi-Fi, геолокация и Bluetooth только тратят энергию и замедляют процесс зарядки. Поэтому нужно выключить все функции, которыми вы в данный момент не пользуетесь, и убедиться, что смартфон не обновляет приложения и не создает резервные копии. Номер 7. Вы не включаете режим полета. Во включенном состоянии смартфону требуется много энергии. Если вы думаете, что при выключенном экране телефон не расходует заряд батареи, то вы ошибаетесь. Ваше устройство постоянно пытается выполнять различные задачи, от поиска ближайшей беспроводной сети до обновления и принятия сообщений в чатах. И чем больше у вашего смартфона дел, тем медленнее он заряжается. Если вы знаете, что вам не будут поступать срочные звонки, включите на телефоне режим полета. Так он перестанет тратить энергию и зарядится гораздо быстрее. дар душанбе чорабинии сатҳи байналмилалии TED баргузор гардид ки дар он TCL ҳамчун шарики Digital саҳм гузошт. Интернет аз TCL шаҳрҳои Душанбе ва Ҷексонвилли иёлоти Флоридаи иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро пайваст кард. Суханронон ва навоварони ду кишвар дар ҷараёни ҳамоиш ба таҷрибаҳои ҳамдигар ошно шуда дар мавзӯи навовариҳои бетартиб табодули афкор намуданд. TED бунёд, яъне фонди ғайритиҷоратӣ буда, ҳадафи асосияш паҳн кардани идеяҳои беназир мебошад. нишасту конференсҳои TED ҳар сол теъдоди зиёде аз беҳтарин суханварони сатҳи ҷаҳонӣ, адибону сиёсатшиносон, навоварон, бозоршиносону тоҷирон, ҷомеашиносону иқтисоддонҳо ва миллионҳо мухотобонро бо шарофати пахши ройгон дар интернет ҷамъ меоварад. мавзӯи баҳс дар ҳамоиши TEDx FSCG дар душанбе навовариҳои бетартиб буд ва интихоб аз рӯи ин мавзӯъ тасодуфӣ нест. пешрафти технология ҳар лаҳза имконпазир аст ва соат ба соат ба пеш ҳаракат мекунад. ҳама рӯз одамон бо он сару кор доранд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ дигаргун мешаванд. навгониҳо дар илму техника татбиқ мегардад. одамон идеяҳои навро ба илму технология дохил менамоянд. TCL наметавонист дар ин баргузорӣ чунин ҳамоиш канор монад. мавзӯи навовариҳои бетартиб барои TCL ҳамчун ширкати бузургтарин дар бозори мобилӣ чизе ноошно ва ғайриқобили қабул нест. дар ин масир мо стратегияи корхонаи худро мебинем.
тисел ҳамчун аввалин ширкат дар бозори мухобироти тоҷикистон ки ба ҷомеа роҳи ҳалли мушкилоти технологиро пешниҳод месозад ва иртиботи виртуалиро роҳандозӣ мекунад, бар ин бовар аст ки маҳз ана ҳамин тафаккури навоваронаи инноватсионӣ таҳрикдиҳандаи дунё мебошад, иброз дошт аз нои ифтитоҳии конфронс директори генералии ширкати тисел Озодхон Давлатшоев. се сухангӯ аз душанбе ва 2 нафари дигар аз иёлоти муттаҳидаи амрико ба ҳам омада тавассути пахши мустақим яъне онлайн масъалаи навовариҳои бетартибро ба баррасӣ гирифтанд. Тоҷикистонро дар ин ҳамоиш Абдулло Қурбонов, соҳибкор муассис ва сарвари Алиф Капитал, Назиба Мирпочоева, соҳибкор ва фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ, инчунин Абдураҳмон Абдурашидов, бунёдгузори ширкати IT муассисаи Дурандеш муаррифӣ карданд. Аз амрико бошанд Калай Санкар, муассиси ширкати Shiva Robotics Academy ва Джейн Лэндон, ноиб раиси колония Web.com бо онҳо дар тамоси мустақим буданд. Аснои нишаст табодули таҷриба ва баҳсҳои ҷолиб сурат гирифт. Чӣ тавр онҳо мехоҳанд тавассути инноватсия ба татбиқи ин идеяҳо дунёро ба гунаи дигар бубинанд, марзҳоро убур намоянд ва пешрафтро муҳайё созанд. онҳо мушкилоту монеаҳои асилро дар ин роҳ номбар карда ба мухотобон роҳҳал пешниҳод сохтанд. TEDxFSCG душанбе бо дастгирии сафоратхонаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон баргузор гардид. дӯстони азиз, дар ҳамҷо барномаи матриза ба поён мерасад. Агар шумо чизеро нафаҳмед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ дода нашавед. Ҳамаи маълумотро шумо метавонед танҳо дар медиапортали Тиросбахши матрица, ки бо ҳамкории ширкати Тисел таъсис дода шудааст, тамошо намоед ва ё ин ки хонед. бори дигар хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матрица ин ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён баҳсаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамад. Ҳангоми пайваст мудани баҳсаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернети бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар баҳсҳо ба шабрӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст мудани баҳсаи G+ 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. Нашри нави барномаи матрицаро шумо метавонед пас аз 1 ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. Бо шумо будам рови барномаи Илҳом Бобоев. То барномаи навбати хайр.